ассалому алайкум дӯстони азиз, умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Видеои имрӯзаи мо мешавад дар бораи паплинҳои доинги дизайнерс ки беҳад сангчои хушрӯвӣ якум сорткати оро додаштагиай гулои новинка. То ҳол ин намуд гулора ма пешниҳоди шумо накарда будам. Интизор шавед, имрӯз бо сангҳои доҷдикшам пешниҳодтон мекунам. ина марҳамат денами ҳамаш гулои новинкаи доинган. 3 метри ино анамиха дизайнерскиш 150 сомон ай 3 метраш. Агар дар кор бошад нависед, мо доставка дорем. Беҳад гулои хушрӯви фасон, гулои комбахтӣ меган инора. ина марҳамат анаи бо дига гулшай бинед чӣ хел сангои хушрӯ задагиян. хучонам аз наздик ғафси хушрӯи материалаш. доинга бисёр вақт мепурсанд ки чӣ хел материалай. дӯстони азиз, паплини доинг и паплини мулоими хушрӯ. Анаи гул бо сирхаш дидед, заминаш ваяй сирхай бардови бо бисёртар хушрӯтарак метава. марҳамат сангошон пурра задагиай 150 сомон 3 метраш. интизор шавед, доҷдикоша ма ба навор гирифтагӣ ҳастам. манзуртон мегардад. ина ҳамашон и гулора гулои комбахтӣ меган. аз наздик бо тамоман фасони хушрӯай. видеора бори дигар такрор мекунам. видеора ма аз бозори корвони шаҳри душанбе тарафи пажарка ноливои дарвоза якум ряд ба навор гирифтагиям. бинед метавонед ки омада касе дар тоҷикистон боша харидорӣ намоя. худи мо доставка дорем. рақамое ки дар рӯи экран аст, шумо метавонед ами рақамода нависед ватсапда. ма бо доставкара пурратар ба шумо мефаҳмонам.